Юсуфҷон Аҳмадзода хурусики Тоҷбасар. Деҳаке буд дар миёни кӯҳсорон, дар канори обшорон. Деҳаке дур буд, ба зебу ба нур буд. Шабҳояш пусторазор, рӯзҳояш гарму талу теппаҳояш лолазор. Ин деҳаки дурро, ба зебу ба нурро, сторазорро, теппаҳояш лолазорро аз саҳар хурусики Тоҷбасар аз хоб бедор мекард. Қу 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 қу. Он ки мехоҳад савоб, зуд бархезад зи хоб. гови ало чашмони калон калонашро кушода пистони пурширашро ба зур мебардошт. хурусаки Тоҷбасар, садои ту шукри саҳар. танҳо гӯсфанди тамбалу тампарвар аз хоб бедор намешуд. хурусаки Тоҷбасар аз охуртахтаи гови ало парида ба кунҷи суфи айвон менишаст. қу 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 қу. он ки мехоҳад савоб, зуд бархезад зи хоб. сагчаи ҳамеша ҳушёру гурбачаи ҳамеша беқарор аз хоб бедор шуда мегуфтанд: хурусаки Тоҷбасар, садои ту шукри саҳар. танҳо гӯсфанди тампарвар аз хоб бедор намешуд. хурусаки Тоҷбасар аз кунҷи суфи айвон ба такячӯби кати хоб парида гарданашро дарозтар кашида бонг мезад. қу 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 қу. он ки мехоҳад савоб, зуд бархезад зи хоб. боғбону занаш бедор шуда аз таҳти дил ӯро дуо мекарданд: хурусаки Тоҷбасар, садои ту шукри саҳар. танҳо гӯсфанди тамбалу тампарвар аз хоб бедор намешуд. боғбони пир досту каландашро гирифта сӯи боғ мерафт. занаш дар даст сатил пеши гови ало омада шир дӯшида хамир мекарду фатир мепӯхт. ба сагчаи ҳамеша бедору гурбачаи ҳамеша ҳушёр ширфатир медод. сагча шабу рӯз хонаро бонӣ мекарду гурбача раҳи мушҳоро мепоид. танҳо гӯсфанди тамбалу тампарвар аз ҳама охир аз хоб мехест. аз ин сабаб рӯз ба рӯз гӯшту равған гирифта аз ҷояш ба зур меҷунбид. обу алафашро ҳам хоб рафта мехӯрд. аммо ҳама ӯро дӯст медоштанд, чунки вай чашмони зебое дошт. рӯзе соҳиби хона молфурӯшро оварда гӯсфандашро таъриф кард: бинед чӣ гуна фарбе шудааст. бозор баред фурӯшед. хурусаки Тоҷбасар инро шунида фарёдкунон ба сари гову гӯсолача, сагу гурбача омад. диду шунидашро як ба як фаҳмонд. гови ало лаҳзае фикр карда пасон фӯкашро ба гӯши онҳо наздик оварда чизе гуфт. ҳама сар ҷунбонда табассум карданд. саҳари дигар хурусаки Тоҷбасар, гови ало, сагчаи ҳушёру гурбаи беқарор ба сари гӯсфанд омада бо тамоми овоз фарёд карданд: қу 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 қу. бу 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 бу. ав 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 ав. ма ма ма. гӯсфанди тамбал ва тампарвар аз тарси ҷон ресмонашро канда ба чор тарафи ҳавлӣ давид. соҳибони хона аз пасаш тохта ба обу арақ ғӯтида ба зур банд оварданд. вале субҳи дигар боз ин ҳодиса такрор шуд. рӯзи дигар низ, рӯзҳои дигар низ. ниҳоят охири ҳафта фурӯшандаи бозор омада як гӯсфанди хушку харобро дида маро масхара мекунед гӯён қаҳр карду бирафт. гӯсфанд оҳи сабуке кашида ашки шодӣ рехт. акнун ҳар саҳар хурусаки Тоҷбасар ба тамоми олам хабари хуш мерасонад: қу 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 қу. он ки мехоҳад савоб, зуд бархезад зи хоб.